шикояти ду сокини шаҳри Хуҷанд аз бемадорию дарди сари сахт давоми мавсими обозӣ ба қайд гирифта шудааст. Ин шикояти сокинон танҳо ба як маркази саломатии шаҳр аст. Табибон пас аз пурсиш муайян намуданд ки сабаби асосии он ин дар вақти номуайян яъне обозӣ дар ҳавои гарми офтоб ба амал омадааст. Тибқи иттилоъ аз маркази саломатии рақами 4 шаҳри Хуҷанд, дар ҳавои гарм саргарми обозӣ шудан ба саломатӣ фоида надорад. Он метавонад инсонро беҳолу бемадор ва бештари вақт ба дарди сару дарунравӣ гирифтор созад. дар ҳарорати баланд вақти нисфирӯзӣ обозӣ кардан низ ин таъсири худро барои саломатии инсон мерасонад. дар ин вақтҳо метавонад хунравии бисёр азбинӣ бошад ва офтобзанӣ бошад ки дар ин вақт мушоҳида карда мешавад дарди сари сахт, дилбеҳузурӣ, хунравии азбинӣ дар беморон мушоҳида карда мешавад. бинобар ҳамин шаҳрвандон метавонанд соатҳои муайяне ки муқаррар карда шудааст барои обозӣ дар ҳамин вақтҳо рафта обозӣ кунанд. тибқи маълумоти Гавҳар Икромова, табиби оилавии маркази саломатии 4 шаҳри Хуҷанд, вақти муайяни обозӣ соатҳои 11 то соати 13 ва бегоҳи рӯзӣ аз соати 16 то 18 муайян шудааст. сокинони вилоят метавонанд барои нигоҳдории саломатии худ дар вақтҳои муайяншуда барои обозӣ машғул шаванд. барои пешгарӣ кардани бемориҳо духтурон маслиҳат медиҳанд ки дар вақти нисфи рӯзӣ ба обозӣ тамоман машғул нашаванд. тавсияи табибон чи аст? ва аз падарону модарон хоҳиш мекунем ки ҳангоми обозӣ бурдани фарзандон низ эҳтиёткорона бошанд. фарзандон бисёре ба мо шикоят мекунанд дар вақти обозӣ кардан оби дайроро фурӯ мебаранд. аз ин сабаб дар онҳо дида мешавад дарунравӣ, ягон таоми ношоямро истифода набурда дарунравӣ дар онҳо дида мешавад ва вақте ки мо аз онҳо мепурсем бисёр падару модарон ҷавоб медиҳанд ки мо дина дар дарё барои обозӣ бурдан фарзандонро бурда будем. барои ҳамин обозӣ аз ҳад беҳад зиёд низ таъсири манфии худро дорад. табибон маслиҳат медиҳанд ки муҳлати обозӣ дар об 1 соат буда аз меъёр зиёд ба саломатӣ зарар дорад. пас аз 1 соати обозӣ дар инсон ҳисси хасташавии ҷисмонӣ эҳсос мегардад. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ба мо иттилоъ доданд ки бо сабаби гармии ҳаво сокинон дар соҳил хеле зиёд шуданд. аммо хушбахтона аз хушравии сокинон сарчархзанӣ ва ё ҳодисаҳои нохуш дар соҳил ба қайд гирифта нашудааст. Диловар Ҳамдамов, сардори бахши кор бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд иброз медорад ки новобаста ба зиёдшавии сокинон наҷотдиҳандагон барои расонидани кӯмаки аввалии тиббӣ дар соҳилҳо навбатдорӣ мекунанд то оқибатҳои нохуш сари вақт пешгирӣ карда шавад. хеле ки имрӯзҳо мушоҳида мешавад бо сабаби баланд гардидани ҳарорати ҳаво ба обозӣ машғул кардидан талаботи мардум ба он зиёд гардидааст ва имрӯзҳо вобаста ба мавсими обозӣ дар соҳили рости дарёи Сир шаҳри Хуҷанд дар рӯбарӯи мақомоти иҷроҳокими давлатии вилояти Суғд як адад ҷои истироҳатгоҳ барои истироҳат намудан барои машғул шудан ба обозӣ муайян карда шудааст ва дар он ҷо хатти муҳофизатӣ албатта муайян карда шудааст. бинобар ин аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки танҳо дар ҷои муайяншудаи зерин ба обозӣ кардан машғул шаванд. баҳри бехатари сокинон ва эмин будани онҳо аз ҳолатҳои нохуш дар ҳавои гарми офтобӣ аз ҷониби раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд аз шаҳри Хуҷанд гурӯҳи корӣ иборат аз 7-8 нафар ҳамарӯза фаъолият мебаранд. Гавҳар Икромова, табиби оилавии маркази саломатии рақами 4 шаҳри Хуҷанд ва падару модароне ки фарзандонашонро барои обозӣ мебаранд даъват ба амал оварда мегӯяд ки фарзандонашонро аз ҳавои гарм эҳтиёт намоянд, зеро дар ҳавои гарм обозӣ намудан хатари зиёд ба саломатӣ дорад. тибқи иттилои агентии обу ҳавошиносии кишвар, ҳарорати ҳаво давоми ҳафтаи ҷорӣ низ гарм шуда то 45 дараҷа боқӣ мемонад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар ва Наимҷон Айбов барои бароми иттилоъоти Хабар.